Ҳамада салом алайкум бародаро. Чӣ хелен, созен, хубен, зиндаву сарбаланд бошем. Рости гап бисёр бародарои қадрдон сухан карданд ки сарбасар нашам ҳамин видеора наки лекин ман маҷбуру ман бояд видео кунам. Инами ҳамаи нафарое ки ай пишти экран тамошо мекунен, комментария менависен, шумо бояд ҳақиқата бидонем ки чӣ гапай. ҳамин байни маву Усмон чӣ гап шидагиай, чӣ разбор шид, барои чӣ шид, намедона бисёр одам. Просто ҳама тупа дуромада комментария кастай, нимиш ай пишти ма Усмона ҳақурат кастай, нимиш ай пишти Усмон мара ҳақурат кастай. ҳақиқатша гӯш кунем бародаро, чӣ гапай. ҳақиқати ҳамин кор як рӯз ҳеҷ мо қатъи Усмон салом алейк будем, шинихез ягон ҷо мерафтем, қатъимон чанд бор чанд ҷо рафтагия, беғарзи ӯам якҷоя бисёр шиштагӣ хестагием, мо ягон проблема надоштем. як рӯз Усмон хыдай пеши худ як видео мекуна, мега салом алейкум ҳама каса, ман ҳамин блогерора оташонам. анаки гӯш кунем бародаро. мега ки блогерора мега ман як хелта хонатон медорам, дига язноотон спасад намекунам. И уже диюм якта хонатон медорам, язноотон спасад намекунам ва ман отатонам. И дита ҳардиш и семья задиват кадаге. ҳамаи блогерора, обши блогерора. пеш аз ине ки ҳар як нафар комментария менависа, аввал бояд бидона ки мо блогерем. вақти вай мега ман блогерора оташонам, анаки гӯш кунем. як нафартон бизнесменен, я одам мехезаву мегарда мега ки допустим да ҳамин бизнесменора агар камтари бига ки ман оташонам. як нафар бихеза бига ки ин ҳамин лёчикора амихе бига да ман оташонам бига. як нафари дига бихеза, например ягон савдогара, телефонфурӯшора, футболистора допустим мегирем, спортсменора, ҳамихеда ҳамин ягон нафар пайдо шававу бига ки ҳамиёра ман оташонам. ина ҳар як нафари ту ба худат як вазифа дорен. як кас бихеза ҳамин шуморо бига ки ман отатонам, ман хонатон медорам, язнатон спасад намекунам. шумо да ҳамин гап чӣ ҷавоб метаҳед ҳамон одама? ҳар як тайта нанг дори, номус дори. иҷа гап дар бораи нангу номус мерава бародаро. ай номус ин мардак задиват кард. ҳамаи блогерора я мара не чанд қадар дар Тоҷикистон блогер ҳаста, бисёри шумо мухлисои чандин блогерое ҳастен, ин мардак хес ҳамихе видео кард. хоб и темара мо ҳал кардем, пӯшидем, хапдам ки мақсад ҳамин чиз дар кор нестай. хатогира фаҳмид. видеора удалит кард ки уже интернет паҳм шид. и тема мурд. дуюм бора хест бо видео кард, гуфт ки ман шапидагим ҳамин блогерои ҷоиза гирифтану ва ҷоизатера, ҳам блогерои ҷоизагира, ҳам ҷоиза додагира. мақсад дар бораи ҳамин ҷоизаи мо хест ҳамин гапа гуфт ки ина ҷоизара ма гирифтагим, ина ҳамун ҷоизаое ки да ма додагиам. беғарзи ман 30 чанд нафара ҳамхалӣ доданд, блогерора ҳамара додам. просто сипоснома, инамҷа навистагия сипоснома ба Музаффар Бобураҳматов. ҳамин чиз барои ҳамин буд ки дар соли оянда ҳамин блогерои маладиёжа ҷалб кунану мақсад видеоҳои хуб кунанд ки мо соли дига ҳамихе ҷоиза мегирем. ин чиз барои ҳама қабд. и ягани ҳеҷ чизе неста, я оҳанай. и ягон ман намебарам мира намефурӯшам, ягон коруш намекунам. ҳамин чиз да ҳама одам сахт расид. хест бо да ҳамин ҷа мақсад ҳамин мора бо ҳақорат кард. ду бор ҳамин чиз. ана ки одамои мардакои справедливи, бачаҳои кӯча, бачаҳои дирн, бачаҳои берн, любой намуд хел зоти одамизотай дар рӯи дунё, просто ҳамин чиза як бор анализ кунем ки як одам мехеза шуморо ҳамин гапа мега. шумо чӣ кор мекунед? шумо одами публичнен, ҳама шуморо мешиноса, ӯ одама ҳама мешиноса.
я бор хаб кардем, ду бор хаб кардем, се бор хаб кардем. Мора ҳар рӯз менависанд ки чӣ ба Усмон шуморо мега отатонум, язнатонум, тариму тарим, шумо ҳечӣ намеге. ҳамин чиз мара задиват кард. Ман хестам видео кардам. Ман видео накардам, ман сторис кардам ки дунё ҳамин хеле шидай ки соф наркоман имрӯз бигем вай шидай насиҳатгар, мора насиҳат мекунад. Че мора насиҳат кардантуна бирене хонаотуна хабар гирен ки хонаотон тенҷай, хонаотон гишна нестан, шикамошон серай. И гапи ман у маънае надорад ки хонаи шумо гишнае. И ами связка словае ки чем и қадар шиштан мардума ғайбат кардан, ҳақорат кардан бара айдами проблемаи зиндагии хонат шад. И инаи чизае. И чест задиват кардаги нест и гапи ман. Ана ки Усмон биромад да ҳамин гап мара чӣ ҷавоб дод? Ма язнатам гуфт, ма оқи падарам гуфт, ай падарам гирифт, ай тамоми семиям гирифт, ай зан ҳақорат кард мара. Ҳамаи скриншотош ҳастад. хоб ман ӯра ҷавоб додам ки мақсад ту инами қадар мара ҳақорат кардӣ, инами қадар гап гуфтӣ, но ман семияитра лезид намекунам, ман модаритра лезид намекунам, ман хонагитра лезид намекунам. Ман мебиём, рӯ ба рӯ мешинем, мақсад гап мезанем. Гуфт харашо, биё, гуфт омадӣ қатид я фата гир биё. Гуфтам гап нест. Инами қадар гап буд, дигар ягон гап нашид, гап полни мурд. Гап полни мурд, гапа тишина кардем. Уже кунш аз зур омад, чанд ҷо занг зад, пирсид, иси пирсид ки ман ҳамин одама ай занг гирифтагим, ай апа гирифтагим, ай оча гирифтагим, ай ота гирифтагим. Мақсад ман ҳамин қадар ай любой намуди семияи ҳамин задиват кардагим. Ман ҳамин гапа ҷавоб дода метонам ё ки не? Гуфтанаш ки ҷавоб дода наметони. Ягон хел, ягон намуд хел, да любой хел разбор ту неправ мебурӣ ки барои семия задиват кардагӣ. Хест дума тов дод, и тарафа қапид. Ту бизи, ту ҷуроата мефурӯхтай, ту да Германия ким чико мекардай. И уже нажалисти давид кардани подписчикое ку штоби подписчико ҳаму гапи ҳамура бигирана, уже тема кунанд. Ту ячира бидон ки ҳаму подписчикоет ки дар таи комментарият мара ҳақорат мекунанд, ҳамаш кӯдаканд, ҳамаш пацананд, мужикои нормални, одамои нормални, ягонташ ҳақорат намекунанд. И қатъи ман алоқа мекунанд, мегӯянд ки ихта сар ба сар накӣ. И чиз проблема нест, и чиза мегзарем. вақте ки ман Тоҷикистон омадам, баъд мара гуфт ки хоини миллат, ту хоини миллати, ту чун чӣ? Вақте ки ман 7 сол қатъи хоинои миллат мубориза бурдагим, ай пишти ин ҳами ватан, ай пишти ин ҳами Тоҷикистон, ай пишти миллати тоҷик, ай пишти ҳар як таи ту ки тамошо мекунӣ, ай пишти ҳар як таи ту ман қатъи ҳама қадар хоини миллат мубориза бурдагим, калаву пӯст шапидагим барои ин ҳами ватан, барои ин ҳами ватане ки ободай падару модари ҳар як таи ту тенҷ да хонат ховай, худат шав то саҳара да берун лубой хел гаштестай, барои ана ҳами ватан ман мубориза бурдагӣ, 7 сол қатъи ҳам одамо шапидагим, ҷош омадагие ки омадагӣ парондагӣ будан. Ман хитон ҳаматони видеора дидагем, ай пишти чӣ мара парондагӣ будан, ай пишти вақти видео кардам Тоҷикистона таъриф кардам, ай пишти ҳамин чизе ки мада нафорид омадан гуфтанд ки ҳамин чиз мода нафорид, мақсада ту Тоҷикистона таъриф кардӣ. ай пишти ҳамин разбор калон шид, ҷанг шидем, ҳамин хе паронданам. Мақсад ҳамаи ҳамин чиз чӣ буд? Ай пишти ин ҳамин ватан, ин ҳамин миллат буд. ёзи мара мехеза, мега ту вай будӣ, хоини миллат будӣ. Вақте ки тура як Усмони Кусари, инай чӣ ном дошт, Абдураҳмони Кусариш ба як занги телефон тура кунта қапид, хита медонӣ чанд градус тов додӣ. Вақте да Абдураҳмон хита чихали гап зади қатъи вай, баъде ки вай голосота гирифт да интернет бировард, обратно биромадӣ видео кардӣ, чихали дукуна шидӣ, хит кардӣ. Но ман аввал 7 сол шид, ман ба як гап рафтестам, ҳамин чиза ки ман барои ин ҳамин ватан, барои ин ҳамин миллат ҷон маметам. ҳамиди ман барои ин ҳамин қадар шапидагим, ту надонисти чӣ ко кунӣ, уже нажалисти кӯдако давид кардӣ ки и биза халия. Ман дар Германия 5 та ҷура доштам ҳамагӣ. Манучер Иброҳим Нури кинем бачаҳое ки қатъи будан, ҳамаш ҳоз дар Тоҷикистон қатъи ман.
ҳамаш да бар ман и як биё ҳамаша нишонот метам диюмаш ту хести шумо боен мо камбағалем бо нажалис давид кади ту я бор гирда атрофи мара би ҳама сағирои камбағалай ҳама сағирои камбағалай қатима инами соф инами сағира инами камбағалай ку инами халия да барима ирам мегзарем хта авуе мегири пацани куча мегири ты чико кадаги вообще ты да ҳаёт чико кадаги ки ты пацани кучаи пацанои кучара ман мешиносам ман қативо мешинам мехезам ман қативо чахчах мекунам бачаҳои да дирнан ман дачкарой мекунам ман ҳар моҳ айку инам хали ҳар моҳ рой мекунам наму дирн ман дар инами тоҷикистон ман рой мекунам ман да москва рой мекунам ман да любой ҷо унам бачакҳое ки да дирнан ку любойш инам хали телефонот мекунам гап мезанам ман чи хали сағираям ман инами гирда атрофи ман ҳама инами хали сағирай ту нажалисти мардум давид мекунӣ и ай бай уже и гапои ту гуфтести ку и уже детский ай фаҳмиди детский гапои кӯдакия тура ягон мужики серьёзни ягон бачаи калонай ку и гапои тура гӯшам намекуна боварам намекуна инам қагулу чудаки инами бесоиб да гиртай инами ҳай ҳуй кадести дромадиян комментария навистестан биё бачакҳое ки инами бачакҳои кучаан ку уличниян ку ман тура гуфтум ки биё ана ҳаму бачакҳоро файрод кина ман биём қатъи ҳамуво бишинем гап занем ту дар пеши ан ҳамуво дар ҳами гапат ҷавоб бите ку ту ҷавоб дода метонӣ ман масъалаи семя да задиват карданда наметонӣ ман қатъи инаи сағирои камбағал да берин маем ту да ҳаёт ҳеҷ ко кадагӣ нести ягон каса ягон кор кадагӣ нести фақат инами ма сағираи куча инами қагап гуфтагӣ тамом инами қагап фақат гап гуфтагӣ не ки ма кадагим ма гуфтагӣ нестам ма кадагим ма то ҳозира мекунам ту вақти гуфти биё вақти омади қатъи ма гап занӣ қатъит фата биёр ма тура гуфтам харашо ма тоҷикистон омадам ман фатара харидам ман размери тура намедонистам ман нафкуси худам фата харидам омадам ту нестӣ ман тура фата пӯшонам инами қадар воҳима авиет чӣ буд и хонаи мо одамрои кадай милитсарои кадай тари кадай биз и хали нажалисти мардум давид накӯ валлоҳи биллоҳи таллоҳи инами аллоҳи тори сарай ман дар умрам дар жизнам агар як бор да ягон ҷо заявление навистагӣ бошам ман последни зоти инами одами тоҷикистон шидагӣ бошам последний зоти одами ами тоҷикистон ман ранги ти хали мирғ нестам ман тура гуфтам ки биё ман қатъи тинам хали рӯ ба рӯ бишинам қатъи чахчах кунам кадомира мехоҳӣ биёр қатъи ҳамо одамо мерем суҳбат мекунем дар пеши ҳамо одамо ҳамо бародарое ки гап занан гапшон инхи мегзара исида дар пеши ан ҳамо бародаро биё бишинем гап занем ман тура гуфтам а ту чӣ кор кадӣ дума хода кадӣ ай самолёт я сторис монди ки и сари мара хӯрданӣ буд не ки сарша хӯрд ту питушара буромадӣ да ҳамиҷа медонӣ нам питушарара калимаи питушарара медонӣ питуха медонӣ калимаша чӣ маъне дора на вақте питушокат меган ку вақте як каса питушок меги да гапат бояд ҷавоб битӣ ма да инами гап ҷавоб метам ки ту нам хали буромадӣ ту семя задиват кадӣ наёмадӣ барои семя задиват карданат ҷавоб битӣ наёмадӣ ман намедонам ту ки ҷо рафтӣ сторис кадӣ дар дили самолёт ки ҷо рафтӣ нарафтӣ ё ки очередной бо ҳамун финтои шайтонӣ тай панои ҳамат ба худо бародаро зиндаву саломат бошен ман чизе дар дилам буд ман гуфтам чизе ҳақиқат буд ман гуфтам и одам мора гуфтагия ки ман отатонум ман язнатонум ман итарим чест задиват кадагиай ман айрӯи ҳамуи одама ҷавоб додагим айрӯи нами қадар гапш ман ира ҷавоб додагим ман ай пеши худам ира ягон чӣ гуфтагӣ нестам ман қатъи шинихез будам чихе вақт қатъи одами мешини мехезӣ мега ман отатам дар тоҷикистон 500 блогере қариб ҳар яташ ота доранд агар отаҳои ҳамаи хонатон бидроянд магарам аделна дар хонатон чанд касе ҳастанд қаси кори файрод кунӣ зинда бошед